Хоб, дуруд, ҳамватанои азиз, бародарон ва бинандагони канали Ходими халқ. Имрӯз охирон рӯзи соли 2022 ва охирон лаҳза ва охирон соатҳо. Ки мо қарор дорем мо шумо дар соли 2022. Ва каме хостам дар бораи корҳо ва фаъолиятҳои Ходими халқ барои шумо маълумот битем. Яъне ки дархост кардан як дӯст, ки чаро дар бораи фаъолият ва оянда соли 2023 Ходими халқ чӣ кор мекунад, яъне маълумот наметӣ гуфтагӣ арзу шикоятҳо карда. Тасмим гирифтем, ки албатта имрӯз, яъне охирон рӯз ва охирон соат, охирон лаҳзаҳои 23-ра, яъне бо ҳам бошем ва барои шумо як каме гӯем ки маълумот бидиҳем. Хоб, ҳар кас ки пайгир ҳаст, пайгирӣ мекунад, гӯем, канали Ходими халқа, ва ташаккур барои ҳамаи шумо, ки соли 2022 танҳо нагузоштен, дастгирӣ карден, кадомет мухолифӣ карден ва фикру назарҳои худтонро навиштен. Агар ҳар чизе ки дар байни мо нофаҳмӣ шида боша, байни мову шумо, гӯем ки дар ҳамин соли 2022, дар ҳамин соли 2022 мемонемаш, яъне 23-да намебарем камбудиёмона. Албатта ки дигар ҳоҷияте, гӯем ки барои шумо навор ҳисоб карда додан нест. Яъне ки ман гонкаи навор надорам, ки ман дар як сол чанд навор кардам ва дар кадом масъалаҳо гап задам. Гуфтагӣ гапа гуфтан, яъне ман худам дар ира эб намебинам, яъне ки барои шумо аз айнан ҳамин чиза отчёт битам, барое ки худи шумо агар бинанда бошен, албатта ки дида омада истоден. Шав аст, рӯз аст, обед аст, яки шав, дии шав, яъне кӯшиш карда ҳар чизе ки боша, ҳар камбудие ки боша, ман фикри назари худма дар ҳамон масъала гуфтам, яъне айни ҳамон масъалада гуфтам. Дигар ин наворҳоро ҳисоб накардам ман, то ки ҳисоб битам барои шуморо, боиси ҳисобам нест. Аз ҳама барои ман муҳиме буд, ки чӣ ба мардум, чӣ ба ҳукуматдорҳо, чӣ ба мақомдору, чӣ бемақом, заррае агар аз суханҳои ман, агар заррае барои худаш як ибрат, заррае барои худаш як фаҳмиш, як каме акак бигем ки як чизе барои худаш агар гирифта бошад, ҳамуш барои ман кифоя аст. Барое ки ман он давлату, он савлату, он мансабае надорам, ки яъне таъсир гузорам ба ҷои дигар. Ман танҳо пешниҳод, бештар ҳаракати ҳаракат канали Ходими халқ бештар ба пешниҳодҳо, яъне муроҷиатҳо ва пешниҳодҳо ва тавсияҳо наворҳои худа, гӯем ки, рӯи экран овард. Агар ки худи шумо дида бошен, пайгирӣ карда бошен, яъне соли 2022 бештар, бигем ки, наворҳои пешниҳодӣ буд. Албатта ки соли 2023 ҳам аз он ҷумла, яъне ки ҳамин кор идома метиҳем, кӯшиш мекунем, ки бештар тавсия битиҳем, бештар тавсия битиҳем, чӣ ҷониби ҳукумат боша, чӣ хидмда боша, чӣ шумода боша, гӯем ки тавсия метиҳем. Иштибоҳомона бояд мо ислоҳ кунем. Ана, гӯем ки, вазифаи Ходими халқ ҳамин аст. Даъво аз ягон мансаб, манзараву кайфу сафову аз ин чиз надорад. Мақсади ходими халқ аслан ходими халқ ин сол ҳеҷ кара ай кор берун накард, аз бигем ки аз ҳаракаташ берун накард ва ҳеҷ караам дохил накард, барои он ки худаш тоқай. Агар як каса берун кунад, ходими халқ барҳам мехӯрад, барои худаш тоқай. Яъне худам худма наметавонам ай каналам берун кунам ё ки дохил кунам. Ва мақсади ман бисёр одам ҷамъ карданам нест дар бигем ба номи ки ходими халқда биёен аъзо шен, аъзо шен, аъзо шен. Ҳар як бинанда, ман фикр мекунам, аз нигоҳи банда ӯ аъзо аст. Агар ки бинандае ки яъне мебинаву ва қазоват мекуна, яъне дар ҳолати дидан ва мияи ӯ, мағзи сари ӯ дар ҳаракат медрояд, ё негативный, ё позитивный, гуфти ҳамун рӯзҳо, ё аз нигоҳи бад, ё аз нигоҳи хуб, вақте дар фикри ӯ ҳаракат медрояд, албатта ки ӯ бигем ки ӯ аъзо ҳаст. Барои чӣ? Барои он ки ҳатман яъне ки аз суханҳо ва чизе дар калаи ӯ пайдо мешавад. Гӯем, аъзогириву аъзо ҷамъ кардану тарафдор ҷамъ кардан мақсади ходими халқ нест. Ман барои шумо яъне ки ошкортар ва озодтар бугӯм. Мисли ҳамун Раҳмонов мегӯяд ку Худо дар дили инсон ҳаст, мегӯяд ку агар ки Худоро дӯст бидорӣ, дар дилат ҳаст. Яъне ки шумо тарафдор ва бигем ки дастгирӣ карданӣ бошен, ин муҳим нест ки ва шумо аъзо бошен ва кор кунед. Яъне ки барои шумо ягон билет битаму ё ки аз шумо ягон талаб кунам. На ман аз шумо ягон талаб мекунам, на ва шумо аз ман ягон талаб кунед. Мақсади ман камбудиро гуфтан ҳаст. Гӯем, яъне ислоҳ кардан ҳаст, ислоҳ кардан аз нигоҳи худам. Шояд дар ин ҳолатҳо ман ҳам иштибоҳ кунам. Ва 2023 ҳам ҳамин чиз идома меёбад, яъне давом метавад. Аслан як плано карда будам ки то ки як бигем ки як ҳаракат шава, як ҳизб шава гуфта як нақша доштам худам, ростша мегӯм ман ин чиза. Баъд аз ӯ, баъд аз нигоҳ карда истодан, бигем хуб нигоҳ кардам, хуб омӯхтам ҳамин халқмона, мардуммона омӯхтам, тасмим гирифтем ки ин чиз намешавад. Яъне ин чиз намешавад. Ходими халқ ходими халқ мемонад ва тааллуқ ба як инсон ҳаст, як инсон ҷавобгӯш хидма ҳастам. Гӯем, дигар дар инҷа бигем ҷамъ кунем, ҳаракат ҳуй кунем, ҳизб ҳуй кунем ва ғайра кор кунем, хеле чиз намешавад. Ва кадоме ки мехоҳад ҳизб ҳаракат куна ва ё ки аъзои ҳизб ҳаракат шава, мо ҳизб ҳаракатҳо дорем. Аз он ҷумла тавсия метавонам ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 баротон ва бигем ки Наҳзат ҳаст ва Паймон ҳаст ва чӣ қадар мо ҳизб ҳаракатҳо дорем. Аз он ҷумла ман фикр мекунам ки аз ман чӣ хел бигӯям, ба забони санъат, яъне ки якахон мегӯянд ку, якахон, яъне ки якахон. Дигар хеле опера намехонем да ҳама каса. Барои он ки сари як татония мушкилӣ биёя, бо ҳатман ҷавобгӯ бояд маша. Вақте ки ман шуморо дар як масъала раҳбариятӣ кардам, албатта бояд ҷавобгӯтон ма бишам. Барои ҳамон ман намехоҳам ҷавобгӯи шумо бошам. Ва ҳар кадомид метавонед ки якка ҳаракат кунед, аз он ҷумла тавсия метам. Ва ҳар чизе ки дар соли 2022 дидем, азоб кашидем ё ки намедонам барои кадоми хуб буд, барои кадоми нохуб буд. Дар дили ҳар инсон ҳар як сол ҷои худша дорад. Мисол гирем, аз он ҷумла оддитарин чиз 1984 сол ҳозирам ман модар қатъи гап занам, ҳамон рӯзи хирсандиш ки ман ба дунё омадагӣ ҳастам, фаромӯш намекунам. Мисол гирем. Ва 22-ам мо намегем ки ин сол соли ганда буд ё ки бигем ки сол соли сол ҳама вақт аз нигоҳи ман як сол аст, аммо сол меояд ва мегузарад. Танҳо дар байни ҳамин солҳо ё ин ки дар давоми ҳамин солҳо инсонҳо гуногун мешаванд, инсонҳо калон мешаванд, инсонҳо аз як характер ба як характери дига мегузаранд. Инсон тағйир меёбад ва замон не. Замон тағйир намеёбад. Ҳамун шаб ҳамун шаб аст, офтоб ҳамун офтоб аст, ҳамун вақташда мебирояд, ҳамун вақташда офтоб медирояд. Ягон секунд опоздат намекунад, яъне вовремя мебирояд ва медирояд. Замон ҳамун замон аст. Агар ҳар тағйироте ки мешавад, чи 22 чи 23 бошад, ҳар тағйироте ки мешавад, и худи дар инсоният мешавад, и чиз дар замон не, дар вақт не, дар сол не. Шахсан барои мара ҳар як сол як хотираи худша дорад ва ҳар як сол барои ман соли ба баракат ҳаст, баракаи худша дорад. Аввалин хотирае ки аз ин сол ба он сол гузаштан, яъне як соли умри дигам мерава. Албатта ки ин хотира ҳеҷ вақт фаромӯш намешавад. Яъне ман соли 2022 38 сола будам. Албатта ки 23 39 сола мешавам. Ҳар як сол хотири худша барои ман дорад ва барои шумо албатта ки дорад. Сол ганда, хуб, бобарор ё бебарор намешавад. Яъне мо худмон гаҳе бобарор ҳаракат мекунем, гаҳе бебарор ҳаракат мекунем. Хусусан дар соли 2023 танҳо ҳамчун шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон орзуҳо, хоҳишҳо ва таманниётҳо барои мардуми азизи Тоҷикистон дорад. Ва соли 2023 хонаи ҳар як тоҷикистонии мо шоду хурсандӣ, беғамӣ ва дар ватани азизмон хусусан тинҷи амонӣ, осмони мусаффо, замини серҳосил ва дар болои ӯ замин фарзандо ё ин ки халқи бигем ки хушдилу хушханда мехоҳам бибинам. Сиёсати чизе ҳаст ки албатта як рақобат аст. Баъзе рақобати дуруст мекунанд, баъзе рақобати иштибоҳ мекунанд. Имрӯз аслан аз сиёсат ҳам гуфтанӣ набудам, не ки замон ҳами аст. Барои ҷавонҳо дар соли 2023 хусусан барои ҷавонҳо мардӣ, мардонагӣ, ғурур, инсоф, номус, нанг, дин ва имон дар вуҷудшон хоҳонем ки бошад. Ва аз он ҷумла ба модарҳо, ба падарҳо умри дароз ва он орзуҳое ки доштанд ки тӯй кунанд барои фарзандошон, барои набераҳошон, Худованд ба ҳамон орзуҳошон бигем ки расонад. Яъне ҳамон орзуҳош амалӣ гардад. Аммо хеле орзуҳоро ҳамаи мо мекунем. Албатта ки ҳар сол соли бигем ки беғамам намешавад. Яъне Он чизе ки вақти соаташ буд мешавад, ки аз дунё бирава, дигар ӯра ягон даму дуо пеши раҳи ӯра гирифта наметавонад, барои он ки закон природа мегӯянд ба русӣ, яъне агар бигирем ки қонуни табиат аст. Яъне вақти соати хита зиндагӣ кардӣ, баъд аз ӯ бигем ки аз ин дунё меравӣ. Ва ҳатман дар ҷои ту бо дигар кас меяд, дигар тифле як хонаи ғам дошта бошад, дигар хонаи, албатта вақти тифл меяд, шодӣ ва хирсандӣ мекунад. Ва умедвор ҳастам, мардуми азизам, соли 2023 ҳам ҳамроҳи ман бигем ки будагиҳо ва мемонем ё ин ки изофа ҳам мешем. Ва дар ҳукуматдорҳо, инсонҳое ки дар мафтуни мансаб ҳастанд, барои мансаб ё ки барои як кас ӯро раис бига, дар тамоми кор тайёр ҳаст. Худованд бар ӯ ҳам адли инсофу адолат бигем ки бития, то ин ки Тоҷикистон аз вақте ки замин пайдо шид, пеш аз мо динозаврҳо зиндагӣ мекарданд, агар ба нақлҳо бигирем, филҳо зиндагӣ мекарданд, крокодилҳо зиндагӣ мекарданд, тиранозаврҳо зиндагӣ мекарданд. Фантастикаро агар нигоҳ кунем, ё то куҷои фантастика аст, ё то куҷо ҳақиқат аст. Аз ҳамоно ҳам монди замин. Ва аз бобову бобокалонҳои мо, аз вақте ки инсоният пайдо шид, ҳар инсоне ки дар замин зиндагӣ кард, ва аз онҳо ҳам монд, ва аз мо ҳам мемонад. Баъд аз мо ҳам меомадагӣ инсонҳо и замин мемонад. Замин аз касе нест, мо аз замин ҳастем. Фақат ҳамин чиза мо хато мефаҳмем. Дар асл мо хӯроки замин ҳастем. Замин то замоне моро мехӯронад, вақт соаташ расид, замин моро мехӯрад. Танҳо дар зиндагӣ баъзе дидор ҳаст, баъзе меҳр ҳаст, баъзе орзуҳои инсон ҳаст, ки ҳамаи мо ин орзуро дорем. Албатта дар вақти падар будан падара ҳаҷ роҳӣ кардан, дар вақти зинда будани модарат мехоҳӣ модарта ҳаҷ равон кунӣ. Ва Эмомалӣ Раҳмонам дар ҳама ҷо ҳайкали модарша зад, гӯё ки модари ӯ модар асту дигар модар модар нест. Албатта дар зиндагиш навозиши модар, дуои модар, ҳеҷ набудан, дар як соат дар зонуш сар монданат, як навозиши модараш шунавидан, қатиш дар як тавақ авқот хӯрдан. Замони кӯдакида модар ба дасташ ба та авқот медод. Албатта ту баъд аз бузург шиданат ҳар як тати орзура дорем ки ба модартон ба даст авқот битен, модар бихӯра баъд аз пир шиданаш. Яъне ҳамаи орзуҳоро баъзе инсонҳои бемафкура, бемаданият бигем ки дар дили инсон армон мегузорад. Яъне ба ин гапа ман гуфтанӣ нестам ки ман бигем ки ман намедонам Эмомалӣ метарсам ё аз ҳукумат метарсам. Не, ман аз касе наметарсам, воқеан аз касе наметарсам. Аммо ин чиз як тааллуқ ба ман надорад, ин чиз тааллуқ ба ҳар яктаи шумо дорад, ки имрӯз ҳазорҳо ҳазорҳо ғариб бачаҳо, ғариб духтарҳо, ғариб модарҳо бисёр ҳастанд. Имшаб рӯз зиёда аз 2 миллион қариб тоҷик, тоҷикистонӣ берун аз Тоҷикистон солҳои сол мешавад ки яъне намхе соли нава қайд карда истода. Бедидори наздикҳо, бе дидори падару модарош, бе дидори фарзандҳош, яъне ки дар ғарибиҳо мегӯем ки ина мисли ман барин, мисли шумо барин, гӯем ки соли нав гузаронда истода. Гуфтаниҳо зиёд аст барои ин масъалаҳо, не ки мегӯм ки вақти шуморо зиёд нагирам. Барои шумо гуфтам як дар бораи ҳамин фаъолиятҳо бугӯм. Фаъолият ҳамин дида истодем, чизе фаъолият накардем. Умуман дар фаъолиятам мехостам ки як яъне фарҳанги азия гуфтани як кушоем, як ҷоя шавем гуфта барои шумо пешниҳодам карда будам дар чиз. Ва дидам намешавад. Воқеан хафа нашаванд, шояд сахттаршон бираса, ҳамин мардум намешавад. Халқ намедонам ё ман ростӣ рафта рафта оқибат омада аз тамоми мардум ҷидо шудам рафтам. Яъне умуман дигар нахостум наздик шавам, воқеан нахостум. Ман замони чандин солҳо ҳам хеле зиндагӣ кардагӣ ҳастам, танҳо зиндагӣ кардам, аммо дар ҳар ҷо кӯмакам агар мерасид дар як ҳамватанам кӯмак кардагӣ ҳастам, яке худам тоқа зиндагӣ кардагӣ. Замоне омад гуфтам ки биё якҷоя шавем, шояд наздик шавем, аммо ба хулосае омадам ки ҳамин қасол танҳо зиндагӣ кардагимда ман иштибоҳ кардагӣ набудастам. Ман воқеанам дуруст тасмим гирифта будам дар бораи ҳамин алоҳида зиндагӣ кардан, умуман наздик нашидан. Яъне ҳамун рафторум дуруст будааст, ҳамун рафтор дуруст будааст. Барои чӣ? Барои он ки вақте ба як одам дӯстӣ пайдо мекунӣ, наздик мешавӣ дар як инсон, хоҳӣ нахоҳӣ дар ҳаёти ту як нақша бозӣ мекунад, яъне ки як нақши хича дорад дар ҳаёти худат, дар ҳаёти ҳар як инсон. Намедонам агар ягон инсоне ки хармонанд набошад, агар ки парво надошта бошад, лекин дар ҳаёти инсон як нақши хича дорад. Ва бен як чира бугӯм, ҳамин ба як инсон вақте шинос мешен, яъне дӯстӣ пайдо мекунед, ҳамин аз якум рӯз кӣ будантона бигем, ҳамун одам дониста ва тасмим гирифта қатъи шумо салом алейк кунад. Аз ҳамин якум рӯз кӣ будантона бигем, чӣ характер дорем, кадом рафтора дорем, чӣ параст ҳастем, ҳамин конкретно хел бигем ки ман хелам хеле инсон ҳастам. Бисёр мардуми мо ниқоб доранд дар рӯшон, бисёр, қариб ки ҳама асли ӯро хичона нишон наметаҳанд, аслишон дигар чиз аст. Ман ба ин гапо мардума танқиду таҳқир карданӣ нестам, аммо ҳамун рафторҳое ки дорем ба рафтори ман туғрӣ намегирад. Мисол гирем, ман як одате дорам, аз якум рӯз ман кӣ ҳастам мегӯм, ман фалони инсон ҳастам, фалони националистм аст, ман на хеле бачаем, на хеле характер дорам, ина хеле чизо дорам. Яъне ки мефора қатима дӯстӣ. Ҳеҷ вақт мегӯм кӯшиш накун мара справлят карданда, мара ёд натӣ, яъне кори хитаб кун. Мефорад қатим дружит кун, намефорад бирай пешам. Ва баъд аз 2 рӯз 3 рӯз қилиқ намебарорам, яъне чизе ҳастам ҳамун хел ҳастам. Ва шумоам кӯшиш кунед ҳамун хел будана ёд бигиред. Соли 2023 бигем ки кӯшиш кунед ҳамин як орзум ҳамин аст ки ҳамин истини лицои ҳамаи инсон Дар ҳамин 2023 ошкор шава, яъне ки пинҳон намонад. Яъне ки будани ҳар як инсон, ки буданаш, аз он ҷумла аз ман саркардагӣ, аз ҳукумат саркардагӣ, ҳама инсоне ки ҳаст, ҳамин ки будани лицош дар ҳамин 2023 ошкор бошад. Бояд мо ҳақиқат қатъи зиндагӣ накунем, агар мо ҳеҷ вақт ҳеҷ шида наметонем, имрӯзам фардо. Барои ҳамин ҳамаи ҳамин чизҳоро дида, омӯхта ва тарозу карда ва хулосае омадам, ки яъне ходими халқ ягон ҳизб ҳаракат намешавад ва ходими халқ анами чизе ки шумо мебинен ва диден, омаден ва давомшам ҳамин мешавад. Кадоме ки тарафдорӣ мекунен, обуна мешен, обуна шавен. Ва чанд ислоҳоте ки ман дар ҳукумат гуфта будам, баъзе инсонҳо хато медонанд, баъзе инсонҳо намедонам. Ман хусусӣ надорам ягон чиз қатъи ягон ҳукуматиам, дигар инсонам хусусӣ надорам. Барои мара беҳбудии ватанам ҳаст. Фарқ надорад, ӯ беҳбудиро алӣ мекунад ё валӣ ё шовалӣ, кадоме ҳаст нест. Ман давои президент шидан, давои ирам надорам. Кадоме мекунад, муҳим барои мара ватан пешрафт кунад, муҳим миллат азоб накашад. Шарт нест ира ма бикунам, кадоме бикунад, ира фарқ надорад. Муҳим о аст, ки агар тавсияи ман заррае ҳам тағйир ёфтани ҳаёти мардумда, тағйир ёфтани зиндагии мардумда, пешрафт кардани ватанамда агар саҳми худша бигзора, мада ҳамуш бас аст. Ман барои аз касе пулам намегӯм, ман аз касе молам намегӯм ва ман дар болои касе раисиам намекунам барои гӯем ки хизматам ё ки барои гапам. Бисёр камбудиҳо ҳаст, бисёр камбудиҳо ҳаст, хусусан дар ҳукумат ва ҳукуматдорҳо. Албатта ки соли 2023 кӯшиш мекунем аз тавсияҳо. Умедвор ҳастам, ки инсонҳои каме ба мафкура, ба маданият соли 2023 албатта мегӯянд, ку аз хатогиҳои гузашта мегӯянд, яъне бояд сабақ омӯхт. Ман фикр кунам, ки аз хатогиҳое ки кардан соли 2023, 22 ва соли 23 хатогиҳоро такрор намекунанд, иштибоҳ намекунанд ва ба тавсияву ба бигӯем ки советҳои мухолифи худам таваҷҷӯҳ мекунанд. Ва албатта ман чандин тағйири иловаҳое ки дидам, ки аз мухолифон, аз гуфтаҳои мухолифон гирифта тағйири иловаҳо ворид карданд. Иам кам нест дар Тоҷикистон, агар бигирем, иам ё ки бигӯем боиси аҳсангӯӣ аст, ки мо мардуми Тоҷикистон ҳадди ақал чӣ ба якдигар ғазабиам бошем, аммо якдигарра ба ғазаб ҳам бошам мефаҳмем. Гое кам-кам мо мефаҳмем. Аз ин умед дорем, ки соли 2023 мо боз ҳам якдигарра бештар мефаҳмем ва ҳар касе ки бошад дар уҷа барои мара дигар важна нест. Муҳиме аст, ки аз камбудиҳое ки мо ҳарф мезанем ва пешниҳодҳои ҳалли масъаларо мегем, аз уно ҳадди ақал кам-камам бошад истифода мебаранд. Масалан, ҳозир берун шаб аст, ҳаминро рӯз гуфтан худаш ақлда туғрӣ намегирад, барое ки шаб аст. Вақте ки дар ҳукумат камбудӣ ҳаст, ӯра дигар пинҳон карда намешавад, ӯра мегӯй. Вақте ки ӯра гуфтӣ ва ҳалли масъалаша кофта ёфта бояд ислоҳ кардан дар кор аст. Барои ҳамин умед дорам, соли 2023 мо боз ҳам аз душманӣ дида ба як гӯем ки якдигарра чем таҳқиру дашному душманӣ кардан, Ва тавсияҳо метиҳем, пешниҳодҳо мегӯем, чӣ барои мардум бошад, чӣ барои ҳукуматдорҳо бошад. Фикр кунам, ки соли 2023 мо ба ҳамин шурӯъ мекунем, яъне ба тавсияҳо. Албатта, ки аввалин тавсияи 23 бигӯем, ки ба худи ҳукуматдорҳо, ба соҳаи фарҳанг, маданият, яъне ки умуман кино, театр ва дар ҳамин чиз таваҷҷӯҳи бузург, яъне ки аввалин чизе ки ҳаст, таваҷҷӯҳи бузург. Ва ана хеле блогерҳои шалақ, гӯем ки намедонам, фанг фанг фанг, финг финг фингҳоро, ҳама ёро бигӯем, ки ҷамъ гирд карда, маҳкам карда, тоза кардан. Аввалин чизе ки доғ мерасонад дар мардуми тоҷик ё маданият, фарҳанги мардуми Тоҷикистони мо ки зарар мерасонад, ё ки Тоҷикистона дар як кишвари дигар мисли як девона мебинанд, мисли як гаранг мебинанд, мисли ҳамоне ки ҳозир ман дар кӯча любой индира бибинем, ранги ҳам кинои индийский, ки ошиқан, якдигара ами девонаан, ҷанг мекунанд, дар назарам ҳам хеле метобад. Не ки ҳамн инди бечора ранги ма простой, на ошиқ аст, на дигар чиз. Не ки вақт кино дар мафкураи та ҳамира, бигӯем ки, ворид мекунад. Ва ҳамон як бародари дигаре ҳаст, ки мо мехоҳад кинои таърих бигирад, номаш аз хотирам биромад, Диловар. Бигӯем, ки бештар ҳамкорӣ кунен, бештар дастгирӣ кунен. Бибинен, Туркия ба як кинои Султан Сулаймон дунёра, бигӯем ки, мафкура, тафаккури дунёра иваз кард. Барои турк, турка бибина, як державара дидагӣ ворӣ мекунад. Яъне тонистанд ба тариқи як кино, филм, бигӯем ки, дар мафкураи мардум як чиза бидозанд. Ва аз он ҷумла дуюмин чизе ки буд, ки рекламаи либосе ки мепӯшидан, ҳамун шумо гуфтен ку, ҳиҷоб гуфтен, аз Туркӣ ҳаст, ҳиҷоби туркӣ мекунанд, ҳиҷоби дигар чиз мекунанд, ё ки либосҳое ки мардум пӯшидан, аз он ҷумла рекламаи либос, гӯем ки, яъне як нақши бисёр калону бузургу дар экономикаи Туркия ин чиза бозид. Ва аввалин чизе ки таваҷҷӯҳ кунем, дар бораи гирифтани филмҳо кӯшиш кунем, кӯмак кунем якдигара, подбор кунем, актёротона намоиш битен ва ғурури тоҷика намоиш битен, нанги тоҷика намоиш битен, бигем, кӣ будани тоҷика намоиш битен ва чӣ хел давлатдор будан тоҷик ва ира намоиш битен. Ва бисёр таърихе ҳаст, ки бисёр қиссаҳо, бисёр, бигем ки, филмҳои хуби таърихие ки то ки дар тафаккури мардум, яъне тоҷика дига хел нишон метаҳад, на Равшан ҷамъ шуд, на фанг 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 фанг, балки дига хел нишон метаҳад ғурура. Ва дуюмин чизе ки ҳамун мардумое ки бурда зиндон карда истодем, яъне ӯро воқеан ҳам озод кунем. Он коре ки шумо карда истодем, аз кори Сталин ягон, бигем, фарқият намекунад, ки шумо ку тоҷик ҳастед, Сталин ку гурзин буд, шумо тоҷик ҳастед. Замоне Сталинам тамоми нависанда ва шоир ба мафкура ва, бигем, олиму доктор, ҳамаира гирифта Сибир бурдагӣ аст, киштагӣ аст, нобуд кардагӣ аст, зиндонӣ кардагӣ аст, ба на ҳамин тӯҳматҳое ки хориҷиҳо, агент хориҷӣ, агент иностранный агент гуфта, ба ин ҳамин тӯҳматҳо шумо, гӯем ки, Сталин мардума нобуд кард. Ва имрӯз ҳам шумо ба на ҳамин тӯҳмат мардуме ки дар ҷомеа дар кор аст, ҷомеаро бояд ба по бимонад, ҷомеаро бихезонад, дар ҷомеа инсони дар корӣ аст, шуморо, шумо ӯро ба ҳамон тӯҳмату боҳтоное ки агенти хориҷиву хоҷаи хориҷӣ дора, пул аз хориҷ мегира ва ғайраҳо мекунад гуфта, яъне ки зиндон карден, сир карден аз ватан. Гӯем ки шумо ҳамун кори Сталина карден. Оқибати ҳамун распад шидани СССРам айнан сабабаш ҳамин буд, ки дар СССР каллаи лозимӣ набуд, соф инсонҳои намин, мисли ҳамун коре ки Эмомалӣ Раҳмон худат карда истодӣ. Аз Данғара, аз даруни чанги хок овардӣ, лампастш додӣ, генерал кардӣ ва ғайра корҳо кардӣ, ки инсоне ки мафкура надошт, айнан ҳамун Кремлам, ҳамун аз ҳамун Хрущёву ҳамаи намуро агар ҷамъ кунем биёрем, ҳамаш бесавод буданд, ҳамаш бесавод буданд. Ягон тай анамун инсонҳое ки мегӯянд, ягонташ савод надошт. Просто аз бесаводҳо овардан, элита сохтан. Барои чӣ? Барое ки басавод ба Сталина метавонист ки нақша пешниҳод кунад ё ин ки гапи Сталина рад кунад, бояд ки нотуғрӣ аст. Барое ки ӯ инсон мафкура дошт, ӯ инсон инсони мефаҳмидагӣ буд. Барои ҳамун Сталин ӯро Сибир рӯй кард, кушт, зиндон кард, иностранный агент гуфта, ва аз хел тупоё гирифт, элита сохт. Ки оля поздравление кишам аст, як соат мега хонда наметавонам. Дорогие соотечественники, гуфта, ҳамун ҳозир аст. Ҳамин хел аз тамоми ҳамин бесаводҳо гирифтан, элита сохтан. Имрӯз Тоҷикистонам аз предатель, бесавод, аз дузд, аз ғоратгар гирифтен, элита сохтен, ки ҳадди ақал мафкураи инсонӣ надорад. Овардениш, сохтениш элита. Ва ин чиз дур давом намекунад, барое ки соф тупояй. Ҳар ка дизд барои худаш мехоҳад бикаша, ҳар ка мехоҳад авлоди худша пеш кунад, ҳар ка мехоҳад миллиони худша бидизда, ҳамин любой стил медизда. Яъне ки шумо элитара болора аз дузду тупой кардед, ин боиси тез шикастани сохтори шумо мешавад. Яъне ҳамин дидем ки ҳамин оле Эмомалӣ Раҳмон ҳастӣ, зинда ҳастӣ, фикр кунам. Як каме бигӯем ки ҳозир ҳамин чиз истодагӣ аст. Ҳамта худу дар дунё бигзарӣ, якдигаркишӣ сар мешавад, якдигарро заҳр додан сар мешавад, секретный киштан сар мешавад ва ғайра ва ғайра корҳо сар мешавад, сар мешавад. Ҳеҷ ка намемонад ки набераи ту гуфти ҳамн гапо, сояи ту да омад, дар уҷа фалон ҷода кор кесте, фарзанди ту фалон ҷода аст. Барои чӣ? Барое ки гирд атроф ҳама тупояй, ё да фарқ надорад, ё мафкура надоранд, ё инсонӣ надоранд, ё аз кӯчаи инсонӣ гузар кардагӣ нестанд, ё ҳамо дуздида омӯхта шудагиянд. Фаси тура гӯш мекунанд, дигар касоро мекушанд ва медузданд. Ино фардо зарари ту бештар мешавад, Эмомалӣ Раҳмон, зарари оилат мешавад, зарари фарзандот мешавад, зарари набераҳот мешавад. Ин чиз на ин ки зарари ма. Ҳозир зинда будани туда ино зарари ма ҳастанд, барое ки фаси тура гӯш карда ё мара мекушанд, ё мара мекованд, ё мара сир мекунанд. Аммо фардо баъд аз мурдани ту ма фуромӯш мешавам, ма ёда дар кор намешавам, ёда ҷои лозимӣ дар кор мешавад, ки кӣ мегира уҷара, кӣ бояд бигира, кӣ чӣ хел бигира. Тақсим бояд шавад дар иҷа. Ма дар як тараф мемонам, мерам дар ким ки ҷо. Ма агар бо Тоҷикистон дар дурношон бигардам, аҳамият намета ҳеҷ ка. Ҳамаонам боло да стремиться мекунад барои гирифт. И зарари ту мешавад, Эмомалӣ Раҳмон, ин зарари оилаи худат мешавад. Ма ира ҳамчун бигем ки дӯстона гуфта истодам. Аз ҳамино беҳтар мисол Далери Эмомалӣ буд, аз ино беҳтар дигар кас, дигар касо буд, дигар шоиру дигар нависандаҳо буд. Будан инсони лоиқ будан. Мефаҳмам, баъзе иштибоҳои ту мекунӣ, иё рад мекунанд, не ки қабул кун. Барои чӣ? Барое ки ино бештар аз ту медонанд. Имрӯз ман якчанд рӯз шид ҳамун Зеленскийра як чиёша пайгирӣ мекунам. Бибин, ҳамон инсонам инсон ҳаст, аммо дар ҳолати як инсон тавсияш мета, совет мета, ё ки Зеленский як чи пешниҳод мекуна, ҳамон як дӯсташ мега, вақт ки агар инаме генерал рад куна ё ки инаме командир рад куна, ихел кунем чӣ кор мешавад? Командир мега не, намешавад, мо бояд не кора кунем. Зеленский дигар спор намекуна қатъи ӯ, мега, яъне ки мега медона ки ӯ бештар аз ин медона ин соҳара. Яъне охирон вақтот ҳаст Эмомалӣ Раҳмон, албатта медонем, яъне ки ҳеҷ кас дар ин дунё боқӣ нест, як сол монда бошад, 2 сол монда бошад дар ҳаётат, аммо дар ҳамин ҳаётат охираш як тағйироти хушрӯ ворид кун, кӯшиш кун. Тавсияҳо дар кор шава, тавсияҳои бепул метиҳем, то ки ҳамин тақдири ҳамин миллат гӯем ки иваз шавад, яъне тағйир биёвад. Тоҷикистона тағйир бидиҳ. Охирон ҳамин фармон аст, дора Тоҷикистон ҳамун қудрат, ҳамун маблағ, ҳамун чизеро дора, ки то ки Тоҷикистон ҳамун то қишлоқҳоро отопление бигзарад, ягон мушкилӣ нест. Ҳаст ҳамун шароите ки дохили Тоҷикистон трамвай бигзарад, яъне ки ҳамун трамвай бигарда. Ҳамин пробкаҳо, ҳамин бибибҳо, ҳамин ҷағвағҳо, ҳама ин чизҳо бигем ки аслан мушкилие ки транспорт дуруст нест. Трамвай бигзарон, байни раҳора мондагӣ ҳастанд, медонед, на? Яъне ки раҳои мо у тарафа и тараф мобайн дарахш мондагӣ. Ҳамин хусусан барои гузарондани трамвай дар нақша мондагӣ ҳаст. Оянда город миллион намешава барое ки трамвайҳо бигзаронем, то ки ҳамин трамвайҳо қатъи дига кор кунанд, яъне нақл мусофиркашӣ бештар хубтар шавад. Бигзарон, трамвай бигзарон. Инами ҳамара қарз карда салют кардести, қарз карда рақс бозӣ кардести, бигзарон. Боя қарзи дига ки трамвай бикун. Биё ҳамин мардумда осон шава, ҳаракати мардум осон шава. Электричка бики байни Қирғана, байни намедонам районҳои гирди Қирғана, Душанбеву гирди атрофи Душанбеву ҳамин мерафтагӣ, ҳамин ҷое ки ҳамун метавона ҳамин электричка бирава, ҳаминро электричка бикун. Мон ҳамин ҳаракати мардум осон шава, рава биёшон осон шава. Бика ки ҳамин охирон вақтат аст, охирон срок аст. Начасп ӯ пулое ки дуздидӣ, ӯ пулое ки ҳамае ки гирифтӣ ку, чанд қадар бурди монди, мерай намта бе ҳичи мерай, бовар кун, бе ҳичи. Фираун фираун буд, 1000 солаҳо ҳукмронӣ кардан, ҳамашон рафтанд таи ҳамун заминда, ҳеҷ ям максимал на 2 кило тилло қатӣ гуруш кардан, ҳамун тилло боз ёфта гардонда гирифтан. Максималне. Ту ҳам ҳичи бурда наметонӣ, фарзандотам бурда наметона, ҳеҷ ка бурда наметона ай дунё, ҳеҷ ка бурдагиам нест. Нест. Мешид агар ақаллан ягон одам мебурд, ман мегуфтам ки хай ин Эмомалӣ Раҳмон Фираун бурд ку, як 300 тонна тилло қатиш бурдагиай номаълума, ё ки дигар кас, ё ки дигар кас. Гитлерам дунёро зад гирифт, оқирда гуфти ҳамун гапо та мурд. Ҳамун шоҳу гадора як хел гур мекунанд, фарқ надорад. Ҳамин чиз ақаллан осознават ки дар ҳамин вақти охират ҳамин чиз осознават ки, осознават ки марда гӯри ки шоҳу гадо як хел гур мешавад. Ҳамин қадар як чиз дора, барои пул шида дар ҷанозаи ту одам зиёдтар меояд. Бозам на муллои лошақир пошақир гуфти ҳамун гапо на меояд, зиёдтар меояд. Халос. Барои ки он ҳамун рӯз бихӯранд як чи. Ӯ барои мурдаи ту ҳам намеояд, барои шикам меояд, барои ки хича нишон битан, барои ки обрӯ кор кунанд, барои ки пул кор кунанд меояд. Халос. Просто так намеояд. Просто так намеояд ҳеҷ кас дар мурда. Барои ҳамо гӯем ки кӯшиш ки Эмомалӣ Раҳмон ҳамин 2-3 соли охир таст ку барои мардум чизе бикун ва ба умеди оянда баъд аз ту ҳукумата қапидани фарзандони ту ин чиза фуромӯш кун. Ин чиза 100% фуромӯш кун Эмомалӣ Раҳмон ва тасаввурам накун ки баъди ту фарзандои ту дар болои ҳукумат, дар болои сари мардуми тоҷик мехӯраву, мепӯшаву, мекишаву, мегарда. Ин чиза фуромӯш кун. Ма туда ҳамчун бигем ки ҳамватани гапа мегӯм, ин иштибоҳ аст, ганда иштибоҳи сахт мекунад. Мухолифҳое ки берун аз Тоҷикистон ҳастанд ё ки дар дохили зиндон ҳастанд, ино душмани ту набуданд. Душмани ту дар бари ту дар вазифа аст. Баъзеҳош мераванд, қидат мешаванд, духтарта мегиранд, келин мекунанд. Яки душманотам. Асли душманатон ҳамо аст. Барои ҳамо он инсоне ки дар барат ҳаст, ӯ бештар тра медонад, бештар ҷои хатота медонад, бештар ҷои слабита медонад, бештар фарзандота ҷои слабиша медонад ва дохили зиндон ё берун будагиҳо ё нестанд. Кӯшиш ки най гирд атроф будаги ҳамаша бигем ки остоста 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 Муҳаммадсаид Убайдуллоев бари як тарафак. Ай зиндон бирор, бирор ай зиндон. Ман шахсан Далер Эмомалида ҳамин раиси кумитаи телевизион, радио инами чиза будем. Барои чи? Барое ки Далер Эмомалӣ инсоне буд ки камбудиҳои ватана ба ту нишон дод. Гуфт: Эмомалӣ Раҳмон, бибин вазирот чӣ кор карда истодааст, бибин раисои ноҳият чӣ кор карда истодааст, бибин инай раисот чӣ кор мекунад, бибин инай ёра, гуфта барои ту нишон дод. Ӯ туро душманӣ накард. Камбудита нишон додаги одаму душмани ту нест. Нишон дод. Тасмим бигир ки инаё чӣ кор карда истодаанд, ино фардо душмани ту ҳастанд. Ҳазорҳо ҳазорҳо халқа норозигиш сабабиш инами дуздо ҳастанд ки аз ту халқ норозӣ аст. Пеши раҳша биги, аммо гирифтан бурдан кадом прокурор, кадом суде ки байни худошон тағабозӣ, аммабозӣ додан, пула якдигаришонда намедонам алё алё кардан, гирифтем бурдем незашто як инсоне ки барои ватан хизмат карда буд, бурдем шинондениш, гуфтем ки хоини миллат аст, аз хориҷ пул мегирад. Одаме ки аз хориҷ пул мегирад, пиёда мегардад. Омаден ҳисоб ягон коғаз китобша ёфтем ки аз кӣ пул мегирад? Аз ҳеҷ ка пул намегирад. Аммо иштибоҳи худат Эмомалӣ сари аст ки дӯста зиндон карда, дӯста берун карда, душмана дар барат гирифта истодӣ. Ва умедвор ҳастам дар соли 2023 Эмомалӣ Раҳмон ба як фармони мардонаворӣ, ба як фармони егитонавориш бигӯем ки ин инсонҳоро аз зиндон озод мекунад. На танҳо озод мекунад, балки барои ино ҳамун салоҳиятеро метиҳад ки то ки ино бештар ҳамин наворҳоро бикунанд, то ки Эмомалӣ бибинад дар киҷо хато ҳаст ва уҷара ислоҳ кунад. Бисёр инсонҳое ки тарафдори Эмомалӣ Раҳмон ҳастен, мегуфтем ки хай Эмомалӣ намедонад, Эмомалӣ намебинад, хай Эмомалӣ ай киҷо медонад? Мана Эмомалӣ донист, донист ҳамин. Барои Эмомалӣ Раҳмона як намуд мерасонанд ки гӯё ки Далери Эмомалӣ ё дигар инсон ино душман ҳастанд, камбудии давлата нишон дода мардума против ту настроить мекунанд. Иштибоҳӣ аст ва Эмомалӣ Раҳмон айнан дар ана ҳамин гапҳо бовар мекунад. Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин гапҳо бовар мекунад. Сабаб чи аст? Сабаб иё дуздида истоданд ку, иё мардума зулм карда истоданд ва иё дар Эмомалӣ гуфта истода инам хеле кинем созай. Ва Эмомалӣ ҳар рӯз ки маст, кайф, сафо аластай, ин намедонад фандш карда истодан Эмомалиро. Воқеан ин инсон нафаҳмида истодааст, балки Далер бар ин инсон, балки дигар инсоне ки аз камбудӣ ҳарф мезанад, Эмомалӣ Раҳмон бояд ӯро мисли гавҳари чашм нигоҳ дора бидонад. Барои чӣ? Барои он ки гирд атроф будаги инсонҳо дуздӣ карда истодааст то ки халқ аз ҳукумат норозӣ шавад. Ҳукумата главаш Эмомалӣ аст ва ӯро мебаранд зиндон мекунанд. Эмомалиро мегӯянд агар мо ира зиндон накунем ку халқ норозӣ шидестай. Дидӣ, ё халқа ковондестанд, зидди ту ковондестанд, мегӯянд. Нагуфта истоданд дуздиҳои моро ошкор карда истодааст Эмомалӣ Раҳмон. Агар ту бигирӣ моро пушти зиндон барӣ, ҳамин проблемаҳо намешавад ва халқ ҳам аз ту розӣ мешавад, ҳам аз Далери Эмомалӣ розӣ мешавад. Не, ё қафои худшона спасать карда, Далера зиндон карда, дар Эмомалӣ Раҳмон дигар информатсия метиҳанд. Мега ин халқа хезондеста зидди мо, мега. Аммо халқа зидди Эмомалӣ Раҳмон ҳеҷ ка нахезонда истодааст. Нодуруст фаҳмидани Эмомалӣ ҳам ҳамин аст. Халқа, мардум зидди унамо дуздҳо хезонда истодааст. Ки аз дузд? Раис, вазир, чорта аст, ки медузданд. Зидди ӯ хезонда истодааст. Огоҳӣ дода истодааст, ки Эмомалӣ Раҳмона, Эмомалӣ Раҳмон, бибин, тасмим бигӣ ёра. Яктарафа ки, озод ки, зиндон ки, битарсанд, вазифадор инсонҳо битарсанд, дуздӣ накунанд. Гуфта ё огоҳӣ метан ва ӯ резко гирифта ира зиндон мекунад, дар Эмомалӣ мегӯяд, ина тамом, хомӯшӣ. Иё бо дуздидан мегиранд давомша. Ӯ раис, ӯ вазир, ӯ депутат, ӯ дузд, ӯ прокурор, ӯ суд, ӯ кадан мегиранд бо дуздишона дальше. Ана Эмомалиро мегӯяд, дидӣ, тамом, ҳама тишинай, гап задагиро мо мекунем. Инҷа Эмомалиро фан карда истоданд, на ин ки халқа фан карда истоданд. Атрофи Эмомалӣ, Эмомалӣ Раҳмонро фан карда истодааст. Бояд ин чизе Эмомалӣ Раҳмон дарк кунад, тасмим бигирад, озод кунад ва он наворҳои Далери Эмомалӣ бировардагӣ буд, ҳамаи ӯро гирифта шишта якта ба якта тамошо кунад. Раиси куҷо ҳаст, прокурор аз куҷо буд, бигем суди куҷо буд, чӣ кор карда буд, ҳамаеро нигоҳ карда, якта якта ай кор озод карда, балки ҷарима карда ё ки бигем ки пушти зиндон бурда ӯро ҳамаша, ки шумо ҷиноят карда истодем дар болои сари мардум. Инаи кор агар Эмомалӣ Раҳмон накунад, фардо бас фардо оянда Эмомалӣ Раҳмон ранги нами хлапушка параха парах мекунад, успед намекунад. Гуфт ки ҳамон гапо ку гӯшоша маҳкам карданд, успед намекунад, авлодша бироварданд. Барои чӣ? Барое ки кора кӣ кард? Кора инам поён кард. Мисли ҳамоне ки хирс қатъи руба дӯст мешавад ва хирс ахота мекунад, гӯсфандора мегира меёрад, хирс бефара мешавад, ховш мебарад, руба медизда мехӯраш, қатъи рубои дигаре мезанад ва мехезад, хирс айгребонаш мегирад, ки мо договори тарин надоштем, ту ҳамара хӯрдай, ман ховм бурда буд, ту хӯрдай. Хирс мегӯ, ки ман хов будам, нахӯрдам. Не, да ту хӯрдӣ, туҳмат мекунад. Баъд рӯзе пеши қозӣ меравад баъд мегӯяд, ки ман хов мекунам, хирс гӯсфандора мехӯрад, авқотомона хирс мехӯрад. Хирс мега, ман ахота мекунам, миём бефара мешавам, ман хов мекунам, наметонам, мега, ман нахӯрдам, мега. Баъд ҳарча мега, дар офтоб хов кунед, ҳамун ки гармида кадомид ки руған бироварден, ҳамун ай кунтон руған биромад, значит ҳамун хӯрдагия. Хай хирс бефараш даги офтобида ховш мебарад, руба бедорак места. Вақте ай куни руба руған мебирояд, мегирад дар куни хирс мешакаву хирса бедор мекунад, мега бихейна, ай куну руған биромад. Ҳозир ҳамин кор шида истодааст дар Тоҷикистон. Яъне рӯзе мешава, бозам дар куни Эмомалӣ мешаканаш, баъд мегӯянд бихе Эмомалӣ, ина ти глава, раҳбар ти, тамом, отвечать ки дар пеши халқ. Ё гирехта битона, ё натона, дигар таваккалаш ба Худо мешавад. Инам хел аст. Умедворам соли 2023, яъне аз тавсияҳое ки аввале ки шурӯъ кардем ва кӯшиш мекунем боз ҳам тавсияҳои дигарам битиҳем ҳар вақт ва ҳар замон. Умед дорем, ки соли 2023 барои мардуми азизи мо, барои одамое ки дар зиндон ҳастанд, барои ӯ як озодӣ, бигем ки ва як якдигарфаҳмӣ, ҳадди ақал гӯш кардан, майли моро раҳам ната Тоҷикистонда қапа беста, аммо ҳадди ақал гӯш кардан баъзе тавсияҳо, баъзе бигем ки пешравӣ, свет, газ, отопление ё ин ки дигар сохтор, дигар системаҳои гармидиҳӣ барои мардум бигем ки кор мекунанд ва раҳ бигем ҳатман трамвай ё ки дигар чизҳо, ё ки мардума монен, мардума мошинои шалақа кӯҳна қатъи такси бизана намешава. Мардум рава дар 30-40 ҳазор доллар мошин бигира, 12 сомонда клиент бигира дар 40 ҳазор доллара мошин. Хай ҳо боша, арзишаш боша, мисол гирем ранги наи давлатҳо, мисол як клиент бигирӣ, бигирем 20 доллар, 40 доллар боша, як клиента 25 доллар боша, хай арзиш дорад, ки дар 40-30 ҳазор, 50 ҳазор долларда мошини нав бихарӣ. А мошин ӯ клиент 15 сомон медиҳад, ӯ 15 сомон қатъи дар 45 ҳазор доллар мошин харида мешавад. Ҳамун мошини 500 долларам зиёдтӣ аст дар 15 сомон такси заданда. Ҳамун 500 доллара мошин ку басай, зиёдши дар кор нест. Барои клиент 10 сум, 12 сум мета, бо як хелиш дуо мета, пул там намета. Мега: «Ха, бачам, худо мурта дуруст кунам». Мега: «Ман тай мошини чамон гузаштан бигира». Охи бакш да бензин намега, ки худо бачам бак да бензин боша. Мега: «Ай таш шамол бигзара». Шамоли қоқа чӣ кор мекунӣ ай тай мошин гузаронда? Ма такси кор карги, медонам. Мебиромадам кӯчада, хехе калонсолай мешуниш, мебариш, дар ҷои 10 сумат битад, 2 сумай, 3 сумат мета. Мега: «Бачам, пул нагӯй, ай боқимондааш дар дуо биги, бачам». Мега: «Худованд ами ай тай мошини доим шамол бигзара». Мега: «Аллоҳ акбар». Баъд мегӯм: «Охи, боби, майли, доими шамол мегзара, ҳамунҷо мон ма мегзаштан мегира шамол. Бакда чӣ хеле мекунем?» Баъд бак да шамол қатъӣ намешавад, бак да бензин дар кора. Ҳамин хел аст. Монена мошинои арзон қатъӣ кор кунанд, мардум ризқи рӯзишона биёманд, 2 сум, 3 сум зиндагишона бара. Накунен зулм болои сари мардум. Кадоме барои шумо тавсия метавад, ки бояд таксиҳои мо нав боша? Оиле ки давлатӣ 2000, 1500 сомон ай, 1500, 2000 сомон аст. Мегӯям: гом курпата нигоҳ ки, пота дуруст ки наход ба ӯ оиле ки ба ӯ гадоӣ гуфти. Ҳамун гапо аз мардум талаб кунӣ, ки мошини 40 000 доллара бихар. Аз куҷои мардум мехарад, аз куҷо? Ҳамин чизоро кам кам гуфти, ҳамун гапо гӯш ки наворора як кам кам. Агар нафора фейсбуки мада биро, алоқа ки, иншолло ки камкам маслиҳатат метиҳем. Накунен зулм дар болои сари мардум, накунен ин зулм. Оқибат омада, омада, омада як рӯз дарди сари худтон мешавад. Хонатон обод боша, ҳамватанои азизам. Соли 2023 бозам инами Астанаев агар ҳамин умр боша, ҳамин гапҳо, ҳамин суханҳо, ҳамин наворо мефоратон, подписаться кунед. Намефоратон, гуфти ҳамун гапҳо, накунен, ихтиёр доред. Ходими халқ ягон ҳизбу ҳаракату сиёсати, ягон чиз нест. Ходими халқ як одам аст, як нами халқбача Астанаев, тамом, худш аст ва мухлис дора, тарафдор дора, гӯшкунанда дора, комментнавис дора. Бинависен комментотуна, бинависен фикротуна. Кадомитон ки расмӣ коғаз дошта бошен, ҳизбу ҳаракат, марҳамат. Як ала ҳизб аст дар Тоҷикистон, аз ҳизби аграрӣ саркардагӣ, ҳизби чорвопарварӣ, ҳизби ҳамаи чиз аст. Ва тавсияи дигари чорвопарварӣ гуфтанда: хоҷагӣ деҳқониро ҳамаша бекор кун, ҳамин кӯҳистон пистона ҳамаро бекор кун, пуст мардумро озодӣ бите, мол куна, мол бичарон. Уна вақт камбудии гӯшту ширу рӯғану маскан камтар камтар мешавад, ҳама айта недовольный намешавад. Саломат бошед, ҳамватанои азизам. Ибуд бигӯем, ки як тавсияи дӯстона. Бозам соли навотон муборак боша, соли 2023. Осмони ватанмон мусаффо, заминош пурбарака, халқаш пурлабу ханда, ҳама вақт бигӯем, ки ҷовидон ва бо обрӯ, дар маданият, фарҳанг, спорт, дар ҳамаи ҷое ки ҳаст, ҳамаи ҷавоное ки ҳастанд, дар ҳамун соҳаҳои худшон дар соли 2023 аввалин аввалин ҷоҳоро бигиранд ва намхел байрақи Тоҷикистон ҳама вақт дар пушти фарзандои ӯ сарзамин Тоҷикистон бошад. Салому алайкум.